Мама такой не готовит. Пока-пока. салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. худоро шукр ки моям нағз гаштем. аз ҳар яки шумо миннатдорам барои дуои некатон ва суханҳое ки дар видеои мо навиштед. ман ҷавоб дода натонистам. хостам ки дар ҳамин ҷо миннатдории худамро расонам. хушомадед мегӯям меҳмонои нав дар канали мо, бисёриаш ҳамшаҳриҳои худам ки моро видеои моро дастгирӣ карданд. як бори дигар миннатдории худамро ба шумо мерасонам. чӣ хеле ки шумо дидастед, мо бо сафар ба ғарибӣ ба шаҳри худамон кардастем. мо дар ҳамин шаҳри казан зиндагӣ мекунем. чӣ хел мекунем, ҳар каси мо қариб дар ҳамин шаҳрҳои Россия ғариб. тақдирам хел будааст. аз хешу табор дур, аз падару модар дур. бисёр зиқ мешед. вақте ки рафтан хурсанд мешӣ, омадан бисёр зиқ мешӣ. як моҳ намедонам чӣ хеле гузашт ки фикр кардам ранги як ҳафта. аз ҳамаи шумо як бори дигар миннатдории худамро баён мекунам. хайр, то охири видео ҳамроҳи мо бошед. лайку обуна шуданро фаромӯш накунед. камтар шумо агар видеои моро дастгирӣ кунед, камтар мо ба пеш мерем. худованд ҳамаи дӯстони моро дар паноҳаш нигоҳ дор. худо ҳофиз. салом дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо нағз ҳастед. худоро шукр ки моям нағз гаштем. хушомадед мегӯям шуморо ба канали худамон. дар канали мо бисёр меҳмонои нав, бисёриаш ҳамшаҳриҳои мо ёғонӣ. мо ҳамшаҳриҳо бисёр будем, оне ки намфаҳмидем. раҳмат ба ҳамаи шумо. миннатдорам барои суханҳои некатон, барои дуои нағзатон. ба мо
دوای نصب کردید چخیلی که میگن دوای غریب تستر قبول می شود. باز یک بار دیگر از همه شما منت دارم. چخیلی که شما میدونید مادر من بیمار شد، برای همه ما رفتیم وطن که یک ماه فکر کردم، یک هفته وری گذشته رفت تیز. باز گشتیم بود با همین غریبی، با اومدیم همین غریبی. چخیلی که میبینید ما در کازان، در شهر کازان خانه رفتستیم. رحمت با همه شما یک بار دیگر باز منتداری خودم رو بیان میکنم. در کجای باشید در امان خدا باشید. خدا حافظ. Всем привет, друзья! Я приехала из Таджикистана. Я подпишу и вот доказывать письма. Еще доказывать шаурма и макароны с овощами. Все. Вот все доказывать лаптять овощами и шаурма. Вкусно. Всем пока-пока.